ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчандта хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Хонаҳои арзон ҳастанд ки сар мешаванд аз нархҳои 85 000 сомонӣ, 75 ҳамин хел нархҳои хонаҳои тайёр ҳастанд. аз территорияи Душанбе хонаҳои арзон, аз территорияи шаҳри Бухтар, Кӯлов, Ваҳдат, Ҳисор ва Хуросон ҳамин тарафҳо ҳастанд. ва ҳастанд квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Қурған, Бухтар, Рудакӣ ҳамин тарафҳо хонаҳои, яъне ки квартираҳои арзон ҳам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кораем. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо дам агар ҳамхали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан боша бадрон, шумо метавонед ки ҳамхали сурат, маълумот тамаша нависта рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дӯстони азиз, лайкотон нагузоред, навора сар мекунем, марамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, хонаи дуошина аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, пеши бозори Ховарон, 7 километр лаби роҳи Калон мегӯяд, пеши завод ва пеши коллеҷ. Канечкаи маршруткаи 37 мега соҳибшон, остановка мега соҳибшон, остановкаи 37 падро ҳамин хел маълумотаст лаби роҳ дай Шоҳмансур, пеши бозори Ховарон. ҳамагӣ 10 сотиқ замин дорад ки 12 дар хона дорад бадрон ки 10 сотиқ замин 12 дар хона обшим дорад. якум ошина мегӯяд полни худ хонаҳош мега ремонт кардаги тайёр аст ва дуюм ошинаш мега уже мисол фигуро, паталокош, трезор задаги аст, фақат ҳамин рангу бор баъзе корош мондаги аст. дуюм ошина як 50% тайёр аст ва ҷои мағоза мондаги аст. барои ҷои мағоза проект дорад ки барои 100 квадрат мисол мағоза ҷо мондаги аст. мисол метавонед ки шумо мағоза кунед, уже ҳамаш тайёр аст. ва қариб 5 сотиқ замин дар мегӯяд ҷои боғ кардаги аст ки ҳар гуна дарахтони мевадиҳанда дорад. дар дуюми хона ошхона, баня, кухня ҳаст ва дар дуюм ошина ҳам ҳаст бо калидорушкатӣ. дар дуюми хона мегӯяд кондитсионер, термис ҳаст. гирди хона полни худ маҳкам, рӯи ҳаволи бетон кардагӣ. хона дӯстони азиз бо проектҳои замонавӣ кардаги аст ки бо ғишти пухта, сифати баланд кардӣ омода шудааст, яъне ки Шоҳмансур пеши коллеҷ. нархи хона мегӯяд бо маслиҳат фурӯхта мешавад ё ки ба ягон духонага, сехонага аз Душанбе бошад мегӯяд алиш мекунем. ина рақамҳои расмияшон кор мекунад ва дар рақамҳошон ватсап пайваст доранд. марамат занг занед, ҳуҷҷатош 100%, нархаш бо маслиҳат арзон карда метавонад, мегӯяд срочна. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи Кӯлобод гуфтага аст соҳибшон. ноҳияи Ёвон, деҳаи Кӯлобод. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор ошхона, баня, кухня дорад. дӯстони азиз, дарони хонаҳои евра ремонт кардаги аст, гирди хона маҳкам. боз як дар дига хона аст барои зимистон отделни обшим 4 дар хона мешавад, дар дига дар берун аст. ҳаста 16 метра мега дегдонхона ки ошхонаи берунӣ, дарозияш мега 16 метр аст ки нимша метавонед ки ягон оғулам кунед. гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда боз 500 дона дига мегӯяд семенблок дора мега, инаша мегӯяд қатиш падарка мекунем. 500 дона дига бадрон семенблок мега отделна, яъне ки ваш мега падарка барои ягон хона, ягон чиз агар кунед. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 200 000 сомонӣ. бо арзонам мешава мега ё ки алиш мега ягон духонага ё сехонага боша мега аз ҳамин территорияи Ёвон боша мега алишам мекунем. танҳо ба квартира аз территорияи Ёвон алиш мешавад. ина рақамҳо тисел аст, Тоҷикистон кор мекунад ва рақамҳои расияшонам кор мекунад. дар ин рақамҳои расияшон бадром ватсапа пайваст доранд. ҳуҷҷатамаш 100%, 4 дар хона, 8 сотиқ. марамат дига маълумоти пурраша аз рақамҳошон гиред дастрочна. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. бадрон қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар ҷамоати Қазирқалъа гуфтага аст соҳибшон. ноҳияи Хуросон, ҷамоати Қазирқалъа. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардага бадрон ки хонаҳои времика, яъне ки шкатур монтаж уже кардаги тайёра ки медорем зиндагӣ мекунем. пеши хона навес аст боз як 200 дона, як 50 дона боз семенблок ам дорад ки бо ягон кори дига карданда. ошхона баня хеле времика аст бадрон ва 3 дар дига хона шкатурош тайёр кардагӣ. як калидори дароз мега, як баня мегӯяд дурун шуда ҳаст. дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ.
бо мегӯяд камтаре дигар мегӯяд муомила мекунем. Ина рақамҳои мегафони Тоҷикистоншон ҳаста кор мекунад ва рақамҳои Россияшонам кор мекунад. Ин рақамҳои Россияшонам бадрон имом хеле чизо пайваст дорад ва хай бо сахранӣ када бинед. Ина ин қадар хонаи арзона касаи бадрон ки мисол медорем фақат зиндагӣ мекунем ва 6 сотик замин дорад ки метавонем ки бо мисол дар ҷои холигиш ба дили худтон хона када гирем. аз нархи гуфтаашон бадрон бо арзонтар мешавад. Марамат занг занед. хоҳиш мекунем лайкотона гузорем ва селкаи навори моро дар ватсап имотон падисаш кунем. чорум квартираи фурӯшӣ ҳаста бадрон ҳаста аз территорияи Душанбе ҳаста ки пойтахт дар райони Зарафшон гуфтага аста бадрон Испечак лаби роҳ дар мегӯяд пеши бозорча бадрон ҷои хубе ки наминҷа бо суратош ҳаста. суратҳои аз дуруни дом ва аз беруни домам раҳоша нишон додага ҳаста. духонага квартира бадрон ки дар 9 мошина қарор дорад, лифт дорад, кор мекунад, 44 квадрати метр. бо свет таъмин аст, ошхона, баня, кухня, термос, кондиционер, мебел ҳама чиз дорад. бо баъзе чиҳош бадрон метиҳанд. дар пеши дом мегӯяд бозорча аст, супермаркети калон, мактаб ва духтурхона, детский площадка, полисейский участка, яъне ки райони бениҳоят хуб аст. ҷои зура мегӯяд ҳамаи савд мегӯяд маршрут дорад. Ина суратҳое ки аз дуруни дом берунша нишон додага. дастрошра мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 380 000 сомонӣ. бо одамое ки наличӣ мегирад мегӯяд бо арзонтар мекунад мегӯяд хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ бо баъзе чиҳош метиҳанд. духонага квартираи 9 мошина 44 квадрати метр бадрон лифтам аст кор мекунад. марамат занг занед дигар маълумотҳои пурраша аниқ када гирен. агар шумо дар охири реклама хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад шумо сурат маълумотро ироӣ кунед фурӯшта мегузорем. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод гуфтага аст соҳибшон, яъне ки дар районаш бадрон ҳамагӣ мегӯяд аз ҳамин сентри район мегӯяд то хонара мегӯяд 300 метр роҳ аст. 5 сотиқ замин аст бадрон ки дудар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня, кухня дорад. гирди хона мегӯяд полни худ маҳкам, дарахтони меваъда дар дуни хонаҳо ремонтҳо кардагӣ аст. хона мегӯяд бо ванна дорад мегӯяд, ҳоҷатхона отдельный, канализатсия мегӯяд аст. обсвет мегӯяд пасиани пеши мактаб, бозор, вокзал, садик, балниса, стадион, яъне ки ҳамаш аста мегӯяд дар пеши балнисаи калон райони ҳамин мисол ноҳияи Файзобода мегӯяд қарор дорад. ҳамагӣ аз роҳи калон мегӯяд 300 метр мегӯяд дарун ҷои хонада. хоб дастарошро мегӯяд мефурӯшад бо нархи 200 000 сомонӣ бадрон бо арзонтар ҳам мешавад. ина буданд одамоне ки аз территорияи мисол ҳамин Файзобод ҳамин хел хона суроғ карда буданд. ина хонаи тайёр бадрон бо нархи арзон дар райони ҳамин мисол Файзобод. кадом кӯча ё куҷо шуда фақат ҳамин районда мегӯяд ҷои хуб аст. дигар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳои поёмда 918 аст. марамат гирен. дӯстони азиз, чӣ хонае ки шумо мехоҳед аз кадом территория ки ба шумо даркор дар комментари нависед ки аз кадом территория ба шумо хона монем кофта. мо албатта гуфтагӯи шуморо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. танҳо дар комментари нависед, дар имо ватсап не, танҳо дар комментари нависед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон аз территорияи шаҳри бохтар аст бадрон ки шаҳри Қурғонтепа дар Шабчароғда қарор лаби роҳда. якхонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад, 40 квадрати метре ки ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мега фурӯхта мешавад. обсвет пасиани аст, ремонтҳои замонавӣ, кондиционер, термос, ошхона, баня, кухня, обшим ҳама чи дорад. ҳамин квартира мегӯяд чизи аст мега бо ҳамаи чизи чораш метавонад ки мисол бисёр шона наист ки дар ҳамин хона обшим ҳама чи дорад. чизе ки дидест дар навор ҳамин чора мегӯяд метиҳем. якхонага 4 мошина 40 квадрати метр бо нархи 260 000 сомонӣ. бо арзон мешавад ҳамаи саунд мегӯяд рафта мешавад. Шабчароғ наздикии Сомонӣ бардони азиз, яъне маркази шаҳри Бухтар мешавад. ина рақамош рақамо мегафон аст. марамат занг зада бештар маълумотҳои пурра ва аниқташа аз соҳибашон гирен. дигар такрор намекунем бардони азиз ва лайкото нагузорем, силкаи навори моро дар ватсап имото падисаш кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд тега аст аз территорияи Душанбе аст бадрон ки дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст прокати Москвич. шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ прокати Москвич мегӯяд ҳамин хел маълумотоша навистиянд.
Якхонага квартира бадрон дар 4 мошина қарор дорад. 34 квадрати метр. Обсвет ҳаст, ошхона, баня, кухни, термиз, кондиционер, кухни, гарнитур, шкаф, яъне ки уголок, яъне кухни, ҳама чи мебел дорад. ҳамин чора мега қатиш мега метиеб соҳибшон ҳамихел наистиян, яъне кондиционер, кухни, гарнитур, ҳамихел шкаф, ҳамаша қати термису, ҳамин кондиционер ҳамаша метиян. дар ини хонаҳо ремонтҳои замонави кадаги лаби роҳ да мегад, мактаб, мағоза, ҳама чи дар наздикиш ҳастаем. ҳамагӣ бо нархи 290,000 сомонӣ. бо дамоне ки налид чӣ мегирам мега бо арзонтарам кардан метия мега дар рақамошон ҳастагаста. бо як бор дига маълумотҳои аниқ ва пурраша аз соҳибашон гирифт. ба кадоми шумо агар ҳамин квартира маҳқул бошад, марҳамат рақамошода занг зад, дига маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз, ногуфта намонад, агар шумо дар охали квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, шумо сурат, маълумот, адрес, рақамотро нависта роя кунед, мо фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор дӯстони азиз, ҳамин хонаи фурӯшӣ буд. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.